ҷавонон имрӯзҳо чӣ касбро интихоб кунанд? мавлоно мегӯянд ҳар касеро баҳри коре сохтанд, майли онро дар дилаш андохтанд. худованд дар вуҷуди ҳар як инсон истеъдодеро пинҳон кардааст. ҳар як шахс бояд он истеъдодро дар худ пайдо кунад. бубинад бисёртар ба кадом самт майлу шавқи зиёд дорад. бисёр шахсон ба ҷои оне ки ба майлу завқи худ нигоҳ кунанд, ба касбе менигаранд ки ба воситаи он мо пули зиёд кор мекунем ё не. мо бояд аз рӯи шавқу рағбат ва аз рӯи истеъдоди худ касби худро интихоб кунем. вақте ки мо беҳтарин мутахассиси соҳаи худ мешавем, пас обрӯю сарват аз паси мо меояд. имрӯзҳо одамон бе ягон таҷрибае мехоҳанд зуд ба қуллаҳои баланд расанд. роҳҳои пурпечтоби муваффақиятро мехоҳанд дар як шабона рӯз тай кунанд. ҳеҷ айбе нест агар инсон аз як шуғл ё вазифаи паст корро оғоз кунад, таҷриба омӯзад, зинҳоро пай дар пай тай карда ба боло баронад. ин гуна инсонҳо дар зиндагӣ пухтатар ва қавитар мешаванд. як нуқтаро бояд мо ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозем ки дар шуғли паст кор кардан бад нест, аммо дар шуғли паст мондан бад аст.